Подписаться ка, колокольчика биҷа. Анвар, ишқам, Чамангул, ба ту чӣ шуд? Мебахшед, мебахшед, мебахшед. Хони Фаррух шонда криша задаиста будем, бля, криша ғалтидем. Ам бини мара бухор, илтимос. Майлаш, асал. Хубтар шуд? Оҳо, об те, об, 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 об те, об. Тамом? Нағз мебинам та. Манам туро дӯст медорам. Анвар, ту зиндаӣ? Бахшиш, бахшиш. Катрина? Катрина? Чамангул, Чамангул? Анвар, и бева кияй? Медонӣ чӣ? Ма хурсанд шидам, ма хурсанд шидам, ки шумо якҷоя маро хабаргирӣ омадед. Ма хурсанд шидам, ки дӯсти беҳтаринам қатъи арӯсум маро хабаргирӣ омадиянд. О, ма Чамангулам. Катрина, мумкине? Анвар! О, асал, ба ту чӣ шуд? Ба ту чӣ шуд, асал? О, Аноргул, ту хубӣ, нағзӣ? О, нағзам. Мебахшед. Шумо киед? Чӣ хел ман киём? Ма Анвара. О, бля, сарам дар, сарам дар кард, сарам дар кард. Пас гап занед, илтимос, пас гап занед, сарам дар кард, пас гап занед, пас гап занед, майли, пас гап занед. Аноргул, ту метавонӣ ҳамон малакҳои маро ай холодильник биёрӣ? Раҳмат. И духтари ҳама кимай? Ҳамқа духтари хубе. Ма гирша, малиша кима? Малиша? Ма туро чанд бор гуфтам, дига маро малишак нагӯ. Ма калон шидам, малишак нагӯ. Чӣ мегӣ? О, малишак нагӯ. Анвар, ишқим, сенам нима bo'ldi? Юлдуз? Ма қатитим, ҷонум. Ҷонум нагӯ, мо барвақт ҷудо шуда будем ку. Нима дейсан сен? Ҳоли анча вақт? Ҳоли анча вақт? А, ма туро нав шинохтам. Ту муаллимаи меӣ? Yo'q, ма муаллима yo'q. Не, не, ту муаллимаи меӣ, ту муаллимаи. Yo'q, yo'q, yo'q. Анвар, ту нағзмӣ? Худои ман, ту нағзмӣ? Тузукми ту? Дилшода? Ая? Нима дейсан шурдаси? Ту чӣ кор мекунӣ? Бас кунед, эй занако, бас кунед. Ҳо, Анвар, айт шурда чӣ гапай? Медонӣ чӣ? И як хови калонай, мо ҳамон дар як хови калонем, ҳамон. Чӣ хеле хоб? Мумкин ки ма арӯсӣ набошам. Агар ки ту гап назанӣ, вообще зинда намемонӣ. Духтур! Оғои ҷангалӣ? Ҷангалӣ не, ҷибавӣ. Анвар. Наргиз? Наргиз? Духтур Наргиз? Анвар, ин хонумо киянд? Ҳо, Анвар, мо кием? Шумо одамои наздики маед, шумо хешу тавор ме, дӯст ме, дарӯс ме, ҳама шумо ҳама наздик омед. Кадоми мо нарӯстем? Бас кунед, акнестед кофта. Гап зан, асал. Арӯсут маюн. Ту чӣ хеле арӯсӣ? Ту духтари ҳамакишӣ? Ира ба ту кӣ гуфт? И дӯсти беҳтарин шай, ҳамаша медонам. Не, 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 ман дӯсти беҳтарин нестам, ман арӯс шудам. Агар ту ки дӯсти беҳтарин фаҳмидӣ? Э, ту, ту, ту ки дар бан? Ки дадан беринам, фаҳмидӣ? Дадан беринам. Ки ки ман рехе мегӯям? Ман чишм табиат, боз мекунам, фаҳмидӣ? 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 Ҳама биёй. Малишҷон? Анвар, куҷо шудӣ? О, имрӯз ин қадар ҳавои нағз. Ду рухсорат чӣ гули майдабофӣ? Анвар? Соро? О, бля! Раҳмат, ки видеоро то охириш тамошо кардӣ. Класс аёдат набурор, комментарийда бинавис, ки чанд та арӯз дорӣ, фаҳмидӣ? Худо тудам хеле арӯз битя. Ман рафтам.